салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед, то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ё ин ки имо равон карда метавонед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯшии Mercedes Benz бошад ки соли барори 6998, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар амҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин состоянии ждура як дастгаштагии любо ҷӯшкор мекунад, задагӣ пусидагӣ надорад, чашкош 1000% на панаваи салонаш. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 80 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 535 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 985 00 50 92. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Даҳум мошини фурӯшии Peugeot 307 мебошад ки соли барори 2007, объеми мотори 1.4 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. Дар амҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, бе камбудии задагӣ, пусидагӣ, хиркадагӣ, варидкадагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 40 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 268 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 550 01 20 50. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшии Opel Astra F мебошад ки соли барори 6996, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар амҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, задагӣ надорад, мотор простой 1.6 модулнӣ. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Хуҷанд. Нархи мошин 32 500 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 217 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 920 00 07 02. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии Opel Astra F мебошад ки соли барори 6996, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар амҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин 4 баллонаш нав, салон кожни, чашкош, ягон ҷош кафидагӣ нест, 10 моҳ ҳуҷҷат дорад, 5 моҳ тонировка дорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 38 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 254 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 907 93 66 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии Mercedes Benz бошад ки соли барори 2006, объеми мотор 3.5 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. Дар амҷо соҳиби мошин гуфтааст, ҳолаташ хуба, 11 моҳ ҳуҷҷат дорад. срочно ягон мошин солиш 2016 боло бошад, алиш мешавад, болоиша маслиҳат мекунем. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 90 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 602 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 555 86 85 85. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6998, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар амҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин 100% ягон айб надорад, бер аз худа ягон дард, задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. Нархи мошин 37 500 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 251 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 204 18 00 01. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии Daewoo Nexi мебошад ки соли барори 6995, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар амҷо соҳиби мошин гуфтааст, яксола ҳуҷҷат дорад, баллоно нава, аккумулятор нава, мошин кам гаштагӣ, алиш мешавад, бо муомила дорад. Қарор дорад ин мошин дар Ҷалолиддини Балхӣ. Нархи мошин 17 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 114 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 939 97 08 28. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی ما مرسدس بنز باشد که سالی برای 6995 آبیای موتور 1.8 سوزش بنزین گاز коробка передач механика дар амҷо соҳиб мошин гуфтааст элеганс 4 баллон нав 4 дар электропакет печка 100% ҳашт моҳ ҳуҷҷат дорад хадаҳои 100% дигар савдо бо тел қарор дорад. ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 42000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 281000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 009 66 06 95 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 8 мошини фурӯшии мерседес бензе бошад ки соли барори 6995 абиёи мотор д сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш автомат дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад бе камбудияи созай 100% ягон дард надорад задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 34500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 231000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 946 46 46 92 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 9 мошини фурӯшии BMW 3 сериясе бошад ки соли барори 6999 абиёи мотор 2.8 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бе камбудияи задагӣ пусидагӣ надорад ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 58000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 388000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 93 53 33 90 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯшии ваз приора мебошад ки соли барори 2008 абиёи мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад бе дарда ягон камбудӣ надорад фақат мешинӣ ҳайш мекунӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри туз нархи мошин 26000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 174000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 55 20 66 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшии Opel Astra F мебошад ки соли барори 6994 абиёи мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст бародар илтимос фақат беҳуда занг назанед мошини тоза 4 баллон нав зимнӣ дорад мотор инжектор 1.6 документ дорад аккумулятор нав. қарор дорад ин мошин дар гисар нархи мошин 25000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 167000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 91 31 38 07 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшии Daewoo Nexi мебошад ки соли барори 6995 абиёи мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати беҳтарин қарор дорад бе камбудияи задагӣ пусидагӣ хиркадагӣ варидкадагӣ даридагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 15000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 100000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 93 44 47 82 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшии Opel Astra F мебошад ки соли барори 6996 абиёи мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст рошно мошини фурӯшӣ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бе дарда яксола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри ваҳдат нархи мошин 29500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 197000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 08 09 31 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшии Mercedes Benz бошад ки соли барори 6999 абиёи мотор 4 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш автомат дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст кожни салон задни камера обогрев сидений тонировка ҳуҷҷат 6 моҳ свет синий смарак беҳуда занг назанед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 87000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 582000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 99 01 00 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
15 мошини фурӯши Opel Vectra А мебошад ки соли барори 6991, объеми мотори 1.6, сӯзишвориаш бензин газ, коробка передачаш механика, дар ҳамҷосои мошин гуфтааст мошинсоз газ бензин 4 баллонаш навай ҳуҷҷат дорад, солона мотораш 100%, камбудист краскаи парок тамом қарор дорад. Ин мошин дар ноҳияи Фархор нархи мошин 13500 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 90000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 903 30 87 03. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.